расман муҳориба дар вазни нимёна байни Кевин Ли бо рекорди 18.7 ва Ринат Фахриддинов бо рекорди 21 рӯзи 2 июл дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Ва пеш аз оғози навор дӯстон, ба ҳар як нафари шумо миннатдории худро барои дастгириҳоятон мерасонем. Чанд рӯз пеш ба дасти мо ҷоизаи нуқрагини YouTube омада расид. айни замон бо сабабҳои маълум ин ҷоизаро дастрас кардан хеле мушкил аст дӯстон, аммо ба ҳар ҳол бо кӯмаки якчанд бародарон ин ҷоиза ба дасти мо омада расид ва дар аввал алҳамдулиллоҳ гуфтан мехоҳам. Бо хости Аллоҳ ва бо кӯмаки шумо дӯстон мо соҳиби ин ҷоиза шудем ва барои ин ҷоизаро соҳиб шудан шумо низ бо мо ҳамроҳ буден. аз ҳамин сабаб шуморо низ табрик мекунем. акнун бошад дӯстон, роҳ ба сӯи дигар ҷоизаҳо. боз як маротибаи дигар миннатдории худро ба ҳар яки шумо мерасонем. акнун бошад биёед наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабук Арман Царукян боварӣ дорад ки Чарлз Оливераро ба осонӣ шикаст дода метавонад. Чарлз Оливера рақиби хуб аст. ӯ ҷангори сахт аст. ӯ таҷрибаи калон дорад ва ҷангори хеле босабр аст. ӯ сатҳи худро аллакай чанд маротиба нишон дод, аммо барои ман ӯ тӯҳфа аст. ман Оливераро ба осонӣ шикаст дода метавонам, чунки стили ӯ барои ман хеле мувофиқ аст, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои истироҳатии гузашта дар турнири UFC Fight Night Арман Царукян ҷангори бразилӣ Хоакин Силваро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва баъд ба Ислам Махачев визов дод. боз худи ҳамон рӯз Царукян эълон карда гуфт ки рақиби навбатии худ Бенит Дарюш ё ин ки Майкл Чендлерро дидан мехоҳад. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кай мегузаронад ва киро рақиби навбатии худ дидан мехост. ман чанд муддат пеш дар амрико будам ва бо роҳбарони ташкилот вохӯрӣ гузарондум. ман аз онҳо талаб кардам ки ба ман тобистони муҳориба диҳанд. онҳо бошад дар ҷавоб гуфтанд ки агар ту тобистони муҳориба гузаронӣ, пас дар Абудаби баромад карда наметавонӣ. онҳо нақша доранд ки ман дар Абудаби баромад кунам. рақиби навбатии худ Дастин Пориеро дидан мехостам. номи ӯ дар UFC машҳур аст. муҳориба бо ӯ шавқовар мешуд. ман барои худ рақиби нав, хуни нав мехоҳам. аммо агар ки онҳо ба ман Чарлз Оливераро диҳанд, пас ман ин муҳорибаро қабул мекунам. барои ман фарқ надорад. ман намехоҳам ки одамо гӯянд ки Ислам барои муҳориба бо Оливера розӣ нашуд. ман барои муҳориба бо ҳамаи онҳо тайёрам. реванш бо Волкановский ё ин ки реванш бо Оливера барои ман фарқ надорад, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки роҳбарони UFC Ислам Махачевро дар муҳорибаи асосии турнири Абудаби дидан мехоҳанд, ки рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст. аммо то ҳол маълум нест ки рақиби ӯ кӣ мешавад. ҷангори вазни сабуки UFC Матеуш Ребецкий тамринҳои худро барои муҳориба зидди варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов ба анҷом расонд. оиди ин чиз худи варзигар дар саҳифаи инстаграми худ хабар дода чунин суханҳо навишт: анҷоми омодагиҳо дар формаи беҳтарин қарор дорам. ин чизро ба шумо дар октагон исбот мекунам, навиштааст Ребецкий. ва дӯстон, дар ҳақиқат бояд қайд кард ки Матеуш дар формаи хуб қарор дорад. ҳамчунин Лоиқ Раҷабов низ дар формаи хеле хуб қарор дорад ва боварӣ дорем ки муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳориба хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 24 ба 25 июн дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва пагоҳ мо навор оиди бартарии онҳо карда прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. шумо боша моро дастгирӣ кунед ва наворҳои навро интизор шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.